боби 29 беандешагӣ. дар роҳи сахту сангин ишқ ҳар тарсуву буздил ба ваъдааш беистод. бесадоқат, беҷасорату бематонат қадам гузоштан наметавонад. касе метавонад бо ишқ сару кор бигирад ва ошиқ он аст ки дар сари мӯ бозӣ кунад. ягон душворӣ садди роҳи ошиқи асил шуда наметавонад. ишқ қалби ошиқро бо тири сӯзонаш рахна ва баданашро суда месозад. ошиқони асил ҷасорати бепоён доранд. шоир фармуда ки диле дорам ки аз султон натарсад, зибандӣ кундаву зиндон натарсад. дили ошиқ мисоли гурги гушна ки гурги гушна аз чӯпон натарсад. ҷавонеро ки мо тасвирашонро дар боби пешин додем аз ҳамон қабил ошиқон буданд. онҳо ба ҷуз аз ишқи пок вале ҷонгудоз дӯст доштани ҳамдигар дар дил ягон тарсу ҳаросӣ надоштанд. талош аз он доштанд ки ба дидор ва висоли ҳамдигар бирасанд ва як умр бо ҳам бошанд. ин гуна касонро худованд ба мақсадашон мерасонанд. юлдузхони духтари қодирқулбой хушқалагӣ ҳамин ки сарихон паҳлавон писари норимбоиро бидид, дар замон тири ишқ ба дилаш рахна зада буд. чун бо ӯ мулоқот кард, меҳраш афзунтар ва дардаш сӯзонтар шуд. чунин мепиндошт ки дар ин дунё беаввалу охир танҳо ду кас зиндагӣ доранд. сарихон ва юлдузхон барои духтари ошиқ дигар касе вуҷуд надошт. хешу бегонаро пушти по зад ва ҳам рӯи сарихон бирафт. боз медонист ки аксари паҳлавонон шуҷоу ҳақиқӣ дар аҳду вафо ҳам устуворанд. аз қавлашон намегарданд, шаъну шарафашонро нигаҳ медоранд ва амали бидъате аз худ зоҳир намесозанд. дурӯғ намегӯянд, ба ин нангу номус ва номи паҳлавонияшон қад намедиҳанд. аз аввал линдидор сарихонро аз ҳамин тоифа паҳлавонон дарёфт. юлдузхон ва ҳатто хато накард. хонанда ба хубӣ медонад ки қодирқулбой сароғоз норимбою ҳамроҳанашро басе хушу самимӣ истиқбол гирифт. сидқан ҳолпурсияшон кард, барояшон хӯрок фармуд. вале чун фаҳмид ки юлдузхон духтараш дар хонаи норимбой аст, фавран рӯи дигар гашт. ба илтимосу даъват меҳмонон гӯш надод, баръакс аз хонаашон бирондашон. худ ҳамон но ба асп савор шуда ба монегии писарашон аҳамияте надод. роҳи маҳкамаи балҷунро пеш гирифт. қодирқулбой азбаски одами пархошҷӯ буду кораш ба маҳкама зуд меафтид, медонист ки котиби аризанавис дар куҷост. рост ба утоқи кори ӯ рафт ва саломаш дод. котиби аризанавис саломашро алеҳ гирифту пурсид: ҳақ Қодирқулбой, боз ягон ҳодиса шуд чӣ? барои ариза навиштан омадед? домулло муҳтарам, ман воқеаро ба тафсил нақл мекунам. шумо мазмунашро дар ариза мекучонед, хоҳиш намуд Қодирқулбой. бой бобо, шумо аввал музди аризаро бароред, ку ҳиммататонро бибинем то кадом пой аст, гуфт дабир. зеро хасиси Қодирқулбойро медонист. дабир медонист ки баъди итмоми ариза музди кироӣ намедиҳаду. оббое, шумо муллоҳо сулфаатонро бепул бадар намекунед, гуфт Қодирқулбой. ю даст ба бағалкисааш андохта халтачаро берун баровард, даҳони онро ба дастони ларзон кушода ду танга гирифту рӯи курсие ки ба он дабир коғаз гузошта ариза менавишт гузошт.
این کم است با این محترم گفت دبیر. قادرخلبوی باز دو تنگه دیگر ilova کرد. این هم کم است. باز راضی نشد دبیر و ilova намуд. آخر شما چه خیل باید که در وقت مزدی دادن دستانتان مثل برگی سفیدار می‌لرزد، در بدنتان مرغک می‌رود. عریضه‌نویسی کاری آسان است مگر؟ قادرخلبوی ноилоҷ боз як тангаи дигар бароварду болои тангаҳо муд. Кани бой бобо акнун ба ман наздиктар нишиниду воқеаро аз як сар ва бекаму кос нақл кунед. Аз ин рӯ он ман ариза тартиб диҳам. Қодирқулбой воқеаро батафсил нақл кард. Бой бобо баъди ба тамом воқеаро шиниду суол дод дабир: бале ки писари Норимбой ҳамин туги духтаратонро дуздида бурд, Норимбой барои ифоқа ба хонаи шумо омад? Ҳа, ба чанд тан овурманди деҳаашон омад. Гуфт Қодирқулбой: шумо чияшон гуфтед? Сари ҷаҳл аз ҳавлӣ берун кардамашон. کاری خوب نکردید. بوی بابا مذمتش کرد دبیر و ilova намуд ки شاید نارنبای برای سازش کردن اومده بود. احتمال تکلیف هم کرده باشد که هر دو طرف به یک قرار آیند و با خوشی جوانان رو به مقصدشون برسونند. همین طور نه؟ عیناً همین طور میرزای محترم. پس چرا شما قبول نکردید؟ عجب гапҳое мегӯяд домулло. Қодирқулбойро ранги рӯяш дигар шуд. Магар нангу номуси ман мебардорад ки бо духтардӯздашон созиш ва муросо кунам?